صبح خیر بینندگان عزیز، هفته پربارور به شما تمنا داریم. این برنامه نویدی بامدادی است که تقدیم شما میگردد و من امریدین علیموف تا 10 دقیقه دیگر تلاش میکنم شما را با تازه ترین خبرها شناس کنم. امروز دوشنبه 31 می است و ساعت 11. سرخط خبرهای امروز. президенти Қирғизистон гуфт артиши кишвараш омода аст. Панҷ тоҷике ки барои омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ дар Маскав зиндон шуданд, ҳукмро туҳмат хонданд. Қарори раис боиси баҳс миёни гурӯҳе аз нобиноён ва як соҳибкор шудааст. содир ҷаборов президенти Қирғизистон гуфтааст артиши кишвараш барои саркӯби ҳар гуна иқдоме ки ба тамомияти арзии давлат таҳдид мекунад омода аст. ӯ рӯзи 29 май дар рӯзи нерӯҳои мусаллаҳи Қирғизистон чунин изҳоро дод. ба гуфтаи ӯ Қирғизистон бояд барои ҳифзи истиқлолият, тамомияти арзӣ ва ҳифзи сохти конститутсионӣ тавоноии низомии худро таҳким бахшад. ҷаборов гуфт артиш бояд пурра бо навтарин таҷҳизот муҷаҳҳаз шавад ва дар марз низ ихтиёриён аз ҳисоби сокинони маҳаллиро барои ҷилавгирӣ аз таҳдиду ҳамла омода созанд. аз ин пеш президенти Қирғизистон ҳангоми сафараш ба вилояти Бодканд гуфт ки пас аз муноқишаи хунин дар марз бо Тоҷикистон ба хулоса расиданд ки бояд тамоми талошро барои ҳифзи марз анҷом диҳанд. дар муноқишае ки рӯзҳои 28 ва 29 апрел дар марзи миёни Тоҷикистон ва Қирғизистон рух дод, 36 қирғизистонӣ ҳалок ва 204 нафар маҷрӯҳ шуд. аз тарафи Тоҷикистон 19 нафар кушта шуд ва 87 нафар ҷароҳат бардоштанд. ҷонибҳо ҳамдигарро дар сарзадани низом муттаҳам карданд. 5 шаҳрванди Тоҷикистонро дар Маскав барои омодагии ҳамла ба ситоди низомии хадамоти иктишофии Русия ба муҳлатҳои аз 9 то 17 соли зиндон маҳкум карданд. хабаргузории Интерфакс навиштааст онҳо гуноҳро эътироф накарданд. ҳатто яке аз онҳо зимни мурофиа фарёд карда гуфтааст парванда сохтааст ва онҳоро туҳмат карданд. пайвандони онҳо ҳанӯз ба ин ҳукм вокуниш накарданд. як ҳамсӯҳбати радиои озодӣ дар сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт ки аз ин парванда огоҳанд, вале мақомоти ин кишвар барояшон ҷузъиёт надодааст. мурофиа пушти дарҳои баста баргузор шуда маводи парванда низ муҳри махфӣ доштааст. нашрияи Коммерсант бо такя ба манобеи худ навиштааст ки афроди маҳкум шуда узви гурӯҳи мамнӯи давлати исломӣ буданд. як додгоҳи ҳарбии Русия Нурло Раҷабов ки ӯро раҳбари гурӯҳ номи бурдааст 17 сол ҳукми зиндон додааст. ҳамроҳони дигари ӯ аз ҷумла Лутфулло Арабов ба 15 сол, Мирзо Маҳмуд Мирзоев ба 12 сол, Неъмон Хоҷаев ба 11 сол ва Шодмон Шокиров ба 9 соли зиндон маҳкум шуданд. онҳо барои талоши ҳамлаи террористӣ, созмон додани ташкилоти террористӣ ва иштирок дар фаъолияти он ва ғайриқонунӣ дастрас кардани силоҳ айбдор шуданд. мақомоти Русия гуфтанд ки ин 5 нафар ҳанӯз соли 2018 боздошт шуда буданд. 4 шаҳрванди дигари Тоҷикистон ҳамон сол бо айни чунин иттиҳом зиндонӣ шуданд. онҳо низ парвандаашонро сохта унвон карда буданд. коршиносон низ ба боздошти муҳоҷирони тоҷик бо иттиҳоми терроризм дар Русия ҳамеша бо шубҳа менигаранд. як қарори раиси шаҳри ваҳда дар бораи як қитъаи замин ба мояи баҳс байни гурӯҳе аз нобиноёни ин шаҳр ва як соҳибкор табдил ёфтааст. ин баҳс ҳамакнун 3 сол аст ки идома дорад. тафсилотро дар гузориши ҳамкоронам Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ тамошо кунед. қарори раиси шаҳри ваҳдат ин қитъаи заминро ба мояи баҳс байни гурӯҳе аз нобиноёни шаҳри ваҳдат ва як соҳибкор кардааст. баҳсе ки ҳамакнун 3 сол аст идома дорад. гоҳ ин ва гоҳи он тараф баранда мешаванд. ҳамин замин аз соли 1967 бо қарори Совети вазирони ҷумҳурии Тоҷикистон дар баланси ва даромадагии ҳамин корхонаи таълими нобиноии истиқлоли шаҳри ваҳдат дар умум ҳамин замин 2 гектар мувофиқи техпаспорт вай шидагӣ аз соли 2018 инҷони ки як соҳибкор ҳамин замина гирифтааст вай ҳуҷҷатгузорӣ кардааст, ҳамчун ба корхонаи ҳафзи моҳипарварӣ гуфта ҳамин замина вай карда ва хайн ин хато шудааст ё нодониста гирифтагӣ ҳамин вая гирифтан. мо муроҷиат кардем. дар ҳамин асоси муроҷиат ваёи мо 3 маротиба ҳамин қарори ҳамин замина бекор кардан аз сари нав бо ҳамин қарор баровардан. замин дар соҳили дарёи Кофарниҳон дар наздикии бинои асосии ҷамъияти нобиноён ҷойгир буда ба қавли онҳо макони истироҳаташон будааст.
وقتی خالگی می‌خواندیم لب دایره می‌رفتیم می‌شتیم استراحت می‌کردیم بعد که می‌خواستیم می‌آمدیم کارخانه دا بودیم دو طرفه دا اونجا جای خوب بود. масъулони ҳукумати ваҳдат мегӯянд дар пайи шикояти нобиноён қарори тақсими ин заминро бекор карданд, аммо соҳибкор розӣ нест ва мегӯяд бояд садҳо ҳазор сомонияшро ҷуброн кунанд. ҳама документ ҳаст ба сертификат ҳамаш ҳастай. мо ҳамира сохтем, аз бан 1 сол гузашт, хона сохтем, заборора кардем, 600 мошини калон чакма дулан балас оварда далаи дайро рехтем, засибка кардем, ҳавор кардем. ҳамин ки расходе ки ма 600 000 суд петитсия омад, расходи мара ҳисоб кард, ҳамин расходи мара барқарор кунанд. майлаш замина ҳамоша ман ягон ҷой дига рафта сохтмона давом метиҳам. соҳибкор мегӯяд вақте ин қитъа дар ихтиёри ӯ гузошта шуд, касе нагуфт ки он ба заминҳои ҷамъият дохил мешавад. қитъаи замин бо қарори раиси шаҳри ваҳдат ба ӯ дода шуда пас аз шикояти нобиноён ба додситонӣ ва дахолати ин ниҳод дубора бекор шудааст. дар ҳукумати шаҳри ваҳдат ки бо қарори раиси он чунин ҳолат пеш омада додситонӣ онро бекор кардааст, рӯзи 27 май касе ҳозир нашуд масъаларо шарҳ диҳанд. як мақоми ҳукумати ваҳдат дар тамоси телефонӣ ба мо гуфт барои шарҳи мавзӯъ нахуст намояндаи ҷамъияти нобиноён назди онҳо ҳозир шавад. ду тараф яке барои барқарор намудани қитъаи замин ва дигаре барои ҷуброни харҷҳояш ба додгоҳ муроҷиат карданд. дар баъзе аз санадҳои расмии мақомоти замину додситонӣ ки дастраси радиои озодӣ гардид навишта шудааст замини баҳсӣ ба ҷамъияти нобиноён тааллуқ дорад. ҷамъияти нобиноён дар шаҳри ваҳдат наздик ба 300 узв дошта, дар ҳудуди он мактаб ва коргоҳи истеҳсолӣ низ ҳаст. ин ҷамъият худ маблағгузор аст. ӯзбекистон ва русия дар мавриди истеҳсоли ваксинаи русии зидди коронавирус Спутник V дар Ӯзбекистон ба созиш расиданд. вазири тандурустии Русия Михаил Мурашко дар сафар ба Тошканд гуфт, Ӯзбекистон аллакай барои истеҳсоли ваксина маконеро ҷудо кардааст. Дар доираи дастури президентҳои Русия ва Ӯзбекистон барои истеҳсоли ваксинаи Спутник V дар он кишвар созиш кардем. иқтибос овардааст РИА Новости аз суханони Мурашко. нахустин мояи ваксинаи Спутник V 23 апрели соли равон ба Ӯзбекистон интиқол дода шуда буд. Стивен Сигал, ҳунарпешаи машҳури Ҳолливуд ки шаҳрвандии Русияро дорад, ба як ҳизби сиёсии тарафдори Кремл пайвастааст. ҳизби Справедливая Россия тақрибан аз ҳама ташаббусҳои Кремл ва президент Владимир Путин пуштибонӣ мекунад, вале ҳамзамон дар маъракаҳои интихоботӣ рақиби ҳизби ҳокими Русияи воҳид шумурда мешавад. дар як маросим рӯзи 29 май Сигал дар паҳлӯи яке аз пешвоёни ҳизб нависандаи рус Захар Прилепин ки бо ҷудоихоҳони пуштибони Русия дар шарқи Украина шарик аст, тасвир ёфтааст. Сигали 69 сола ки бо Путин робитаи наздик дорад, соли 2016 шаҳрвандии Русияро соҳиб шуд. ӯ дар чанд филми Ҳолливуд нақш офаридааст ки дар замони Иттиҳоди шӯравӣ ва сипас дар Русияву ҷумҳуриҳои дигари шӯравии собиқ маъруф ҳастанд. вазорати корҳои хориҷии Русия соли 2018 Стивен Сигалро ҳамчун фиристодаи вижа дар мавриди робитаҳои фарҳангӣ бо Амрико таъин кард. дар бахши як рӯз дар таърих ҳамкорам Хиромон Бақозода шуморо бо муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 31 май шинос мекунад. май соли 2012 бо пешниҳоди президенти Тоҷикистон парлумон моддаҳои баҳсбарангези туҳмат ва таҳқирро аз кодекси ҷиноӣ ҳазф кард. то он замон аз ин модда бархе мақомдорон бар зидди матбуоту журналистони мунаққиди ҳукумат зиёд истифода карданд, вале моддаи таҳқири президент боқӣ монд ва ин чиз мояи интиқоди созмонҳои ҳомии ҳуқуқ аст. 31 майи соли 2002 низоми маҳбасҳои Тоҷикистон аз зери назари вазорати умури дохилӣ ба ихтиёри вазорати адлияи Тоҷикистон гузашт. тасмими мазкурро ҳамчун талоши беҳбуд бахшидани вазъи зиндонҳо ва ҳифзи ҳуқуқи инсон арзёбӣ карданд, вале бо гузашти вақт маҳз ҳамин интиқодҳо дар тасвири шароити зиндонҳо дубора садо медиҳанд. 31 майро созмони ҷаҳонии тандурустӣ рӯзи бетамоку эълон кардааст. як таҳқиқи соли 2016 нишон дод ки тақрибан ҳар нафари сеюм дар Тоҷикистон сигор мекашанд ва аксари онҳо мардон буданд. дар Тоҷикистон 2 сол пеш пешниҳод карданд ки ба хотири мубориза бо тамокукашӣ нархи он боло бурда шавад, вале ин нигаронӣ ҳам садо дод ки мӯътодони сигор дар ин сурат тарки сигор карда мӯътоди нос мешаванд.
бонки миллии тоҷикистон қурби сомониро дар нисбати асъори хориҷӣ барои рӯзи 31 май чунин таъин кардааст. ин барномаи навиди бомдодӣ буд ки ман амридини олимов тақдиматон кардам. давоми рӯз ҳамкоронам шуморо бо хабарҳоеву гузоришҳои ҷолибу диданӣ ошно мекунанд. моро пайгирӣ кунед то барномаҳои баъди. худо нигаҳдоратон.